Шайтони раҷим, бисмиллаҳи раҳмони. Э Парвардигор, даҳи моҳи бузург мо ҳамин сағирои ғариб, ҳамин сағирои ҳафт кас ғариб дар ҳамин шаҳри мусофире. Парвардигор, ако ҳамин дуои моро даст ба сӯи ту гаре. Парвардигор, ҳамин дуои ман негардону мана Аҷраил куну. Ҳамиша ман барам кадом блогере менависа, ки садавот ҳуй намеша, садавот ҳуй намешаву ана мегӯяд, ки 2 моҳ, 3 моҳ маҳкама я ихни папа мапа ю фо фрин фо. Парвардигор, даст ба сӯи ту мекунам, ҳамин дуои мана негардону. Худоҷон, ака ман барам ҳамеша ҷуни ҳамун блогерора гирам, ҷуншуна гирам, ки падарнаалатой бадбахтой бесоибо моҳи мусофира издеваться карда, издеваться. Парвардигор, дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон акам дуои мани сағираи камбағала ҳафтгулакара, Парвардигор, дуо теву. Э Парвардигор, ака дамин шавомара ҳаминчи ки сешавай, душавай, ҳамин блогерое ки менависанд садавотаву итаву ҳуй намешаву карантину парантин, бирам ҷуншуна ҳамеша Оллоҳ нагуфта гирам. Э Парвардигор, даст ба сӯи ту мекунам, дуои мани сағирара мегардон. Аллоҳ акбар.